бачаё ча Алло баракатон бита. То, что мара бовар карден, мара аз барои Аллоҳ ёрдам кардесен, кепкаҳома харидесен. Бачаё ча шумо мара тури бифаҳмед, и просто кепка нест айрано, и пули ҳалол айрано. Ма ба Инстаграм метавонам любой намуд қимора реклама кунам, рано $50,000-60,000 то $10 million пул метавонам реклама да телеои қиморхонаҳо рано. Не ки ман да пули ҳалол дар кунам. Ман 3 фарзанд дорам, мехоҳам фарзандакума пули ҳалол қади чӣ кунам, гап хабар кунам рано. бародарое ки кепкара харидагем пул мул гузарондаге чек пекора кун родной парво накунед, просто сообщение бисёра сабр кунед, бо сабр бошед, ҷавобтон метан мегиран, доставка мекунад. Шумо просто бачаё ча бародарое ки заказошона қабул кардаган пул мула гузарондаган жда доран доставкашона саростима нашен иншоалло мегиран, роӣ мекунанд. Доставка тамоми Тоҷикистон бепулай. Бачаё ча дар эфиру ма шуморо добавит мекунам, кепка дабар там набоша. Бачаё ча чекҳои шумо мода ҳастай, пуле ки шумо додагӣ ҳамаш мода ҳастай. Аму чек дида ман аму сад погода мора вичхели родной, ранги кино родной, видоке дар дарани шаҳр поезд гаштиса родной, кино не сын шаби родной. Нигоҳ кун родной, жизни американскира. Хевгда. Нигоҳ кун родной, кучаҳоро ба номи Аллоҳ. Эй родной. Баларан кино. Одам нистай, братан. Чино. Ираби. Худо насиб куна ҳаматон биёем ба номи Аллоҳ. ҳамин кадоми орзу мекунад ку сахт орзуи Америкаро дора. ҳама миёрад. Ман ким омадам инҷа ҳай ҳуй кардисам. Я бесоиб я бало кадам омадам. Шуморо миёем родной. Оли ҳамаша нақл мекунам. Виза биспорем миёем. Ҷавоб мегум родной. Ахдо виза ной ранг грин карт ҳанеста ки да я сол я бор биспориш. Да я моҳ 10 бор биспориш модарим. Оли информатсияи нағз ҷамъ кунам, нақл мекунам ра. Ина бачаё ча тамошо кунед Америкаро родной. Ла родной ранги да кинои один дома эко ам хале. Кучора. Слишками бад тоза хушрувай брат. Нигоҳ кун. Ба номи Аллоҳ ҳамқа таъриф мекунам Америкаро, ку ҷавоб мегум ба гапам. Ба таъриф ҳастай. Як чиза ғайро давлат кардагианда. Қако айко родной. Нигоҳ кун миёрӣ мемонӣ хеле данг я суратш мегирӣ мезанӣ мерай. Вай тра нигоҳ дора айнаиҷа. Барои ҳамқа да Америка дизӣ пизӣ карда намеша родной. Я кура да бо мезанӣ мерай. Нигоҳ кун родной. Ина каҷо. Ина разер шатури кака. Ой нигоҳ какара кепкашо дар замин пардо. Ко? Чиқала кепка? Кепка чиқала гап зан? Зури зурай буго. Сифатш натури зурай? Ама. Нигоҳ кун. Ама иншоаллоҳ бақай. Ина мара видео кун. Биё. Ина родной. Гайшакои шаҳромак. Ина роднояко кепкачакора дучхе. Качто вообще огонь да натури раби. Сера сотхай бомбай. Ина родноҷо мо да садаводим. Любой тат метоне кард ки биёи смела ки бигире бире кадоми мақсад дига шаҳрода дига тарафода родноё метоне на ки чиста заказ кине атрафка метонем ка любой транспорти компания ина мо да садавод роднояко живой видео живой качество да ягони хеле гап хабар ина шаҳрома ка хостем ака хай дастгирӣ кунем созаи хай 100% наками я вай дора мақсад ягон крафт пакетал ягон пакети ба номи мақсад хтай мақсад бурори амира дар даруни аму бимонӣ бо состар мешавада бо красиватар мешава а так 100%.